Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш турнири UFC 320 ба анҷом расид ки муҳорибаи асосии ин турнир реванш байни Магомед Анакалаев ва Алекс Перейра шуд ва Перейра чӣ гуна ки пеш аз муҳориба ваъда дод ҳамон корро кард. Ӯ аз оғози муҳориба ба Магомед ҳамла карда ӯро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва ҳамин тариқ камарбанди худро баргардонида боз чемпиони нави вазни ним вазнини UFC шуд. Ана барои Анакалаев бошад ин дуюм мағлубият дар карьераи касбиаш шуд. Як мағлубият бо тариқи сабмишн ва як мағлубияти дигар бо тариқи нокаути техникӣ. Ҳамин гуна Алекс Перейра исбот кард ки ӯ дар ҳақиқат барои ҳамаи ҷангувар хеле хатарнок аст. Дар дуюм муҳорибаи асосии турнир Мераб Двалишвили бо кори сенха генд вохӯрд ва Мераб бо стили худ муҳорибаро гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва камарбанди худро бори сеюм ҳимоя кард. Ҳамчунин Мераб аз рӯи текдаунҳо рекорд гузошт, 117 текдаун, аз ҳама зиёд дар таърихи UFC. Ҳамаи муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дӯстон дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. Ҳозир бошад реакцияи Хамзат, Чимаев ва Вызови ӯ ба Алекс Перейра. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Алекс Перейра, табрик, акнун мо бояд корамонро ба анҷом расонем, навиштааст Чимаев. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед, Хамзат Чимаев чанд муддат пеш гуфт ки бо ғолиби муҳорибаи Анакалаев ва Перейра ҷангида метавонад. Ана оиди суханҳои имрӯзааш бошад, пас байни ӯ ва Алекс Перейра таърих буд ки ҳозир ба шумо маълумоти пурратар медиҳем. Хамзат Чимаев чанд маротиба ба Алекс Перейра визов дода буд ва гуфт ки барои ҷанг зидди ӯ омода аст ва Перейра дар ин визови Хамзат чунин ҷавоб дода буд: вақте ки ман Адесанияро дар вазни 84 килограмм шикаст дода чемпион шудам, Хамзат ба ман визов дод. Ман ба менеҷери худ гуфтам ки ба UFC хабар деҳ ки ман барои ҷанг зидди ӯ розиюм, лекин дар вазни 93 килограмм. Аммо Хамзат отказ кард. Ӯ имконият дошт ки бо ман ҷангад, лекин ман фаҳмидам ки ӯ роҳи осон барои камарбанд кофта истодааст, на ин ки муҳориба зидди ман. Акнун вақте ки ман Ян Блахович ва Ижи Прохаскаро шикаст дода дар вазни 93 килограмм чемпион шудам, ӯ боз зидди ман ҷангидан мехоҳад. Чимаев бисёр гап мезанад ва аён аст ки ӯ аз хайпи ман каме ба худ гирифтан мехоҳад, навишта буд Перейра. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, байни онҳо таърих аст. Чимаев чанд маротиба ба Перейра визов додааст ва дар вазни 93 килограмм Перейра қариб ки ҳамаи довталабонро шикаст додааст. Ана муҳорибаи ӯ зидди Хамзат Чимаев беҳтарин муҳориба мешуд. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.